Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсое ки моро тамошо мекунанд. Ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза бародаро 13 мошини фуруши мисли ҳар вақта аз шаҳри ноҳияи кишвар дорем. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромуш накун. Ва бародарое ки мошини фуруши замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар канали мо реклама кунанд, мархамат бародаро, ракамои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва моро авон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкашии харидорон мекунем. Рахмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навортон моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошем бародаро. Фикротон ҳатман дар комментария нависен. Гап аз зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. Навори имрӯзаро сар мекунем. Яка мошини фуруши муассисаи Daevo Nexia соли барориш 1995 дар кузофи седан. Ранг боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. Мошин гуфтаи раднои краскаи хичай, пусидагӣ надора, ҳуҷҷатош нав кардагем. Ягон камбудӣ надоранд, балонош 90% аст, срочна фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Абдурахмон ҷоми бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтаест 16500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 107000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем, дар болои капот арзон мешавад. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daevo мошини фуруши муассисаи Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузофи седан. Ранг боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтаест 25000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 162000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзон мекунемша дар пеши мошин. Барои маълумоти иловагӣ бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V201 соли барориш 1989 дар кузофи седан. Объем мотор боша 1.9, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтаест 20000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 130000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта мархамат занг занед. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи бародар дарёфт кунед. лайкгузориро бародар фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фуруши муассисаи BMW 5 серия S соли барориш 1997 дар кузофи седан. Ранг боша серебристи, объем мотор боша 2.5, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега ягон камбудӣ дард надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтаест 36000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 234000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад, алиша мекунем, вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фуруши муассисаи бародаро ВАЗ 2107 соли барориш 1996 дар кузофи седанай. ранг боша сафедай, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфта техосмотр надорад, срочна сум дар курай мефурӯшемша. айни ҳол мошин дар ноҳияи Конибодон бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтаест 5800 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 37000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунемша, алиша мешавад, вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фуруши муассисаи Audi A4 соли барориш 1996 дар кузофи седан. ранг боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, то 2022 ҳуҷҷат дорад, акклиматор нав, мотор, коробка 100%, кузов задагӣ пусидагӣ нестай, краскаш раднои хичай, 4 балони нав дорад, 10 литр газ қатӣ гуфта 80 км мегардад, срочна сум дар курай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ва нархша боша гуфтаест 19500 сомони тоҷикӣ,
ки бо рубли имрӯза мешавад 127000 рубл. Харидори аниқ боша бо арзона мекунемша алишам мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештар рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фуруши ҳастаи хундаи саната соли бароришт 2008 сол дар кузуфи седан. ранг бошад сафед, авио мотор бошад Daevo, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш, автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтай, маълумоти бештар барои нависондагӣ нестай. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 50000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 325000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтай бо арзона мешава. Алиша мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фуруши масъали бачаҳо Daevo Lanos соли бароришт 1997 дар кузуфи седанай. авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. Мошин гуфтай хадавоиш 100% ягом айб дард надора. Фақат мегири мошина мегарди камбудӣ нестай. Срочна сум дар кораи фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Роғун қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 10000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 65000 рубл. Харидори конкрет набоша гуфтай бо арзона мекунемша. Барои маълумоти бештар бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Канали Мошин савдоро бародар дастгирӣ кун. Мо ҳаррӯза беҳтарин мошино бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. нӯҳум мошини фуруши мо ҳастаи Mercedes-Benz V124 соли бароришт 1994 дар кузуфи седанай. авио мотор бошад Daevo, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка, механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 28000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 182000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мешава. савдо мешавад дар пеши мошин. Барои маълумоти бештар рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фуруши ҳастаи ВАЗ 2110 соли бароришт 2005 сол дар кузуфи седан. ранг боша серебристи, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш, механика. Мошин дар ҳолати миёна қарор дорад гуфтай танировкаш 4 моҳи дига ҳастай. 4 баллони состояниш пашти нав дора гуфтай акклиматор созай расход 10 литр газ қадифта 85-90 км мегарда. мотор расход надора, коробка соз, ходовой средний, камбуди камтар гуфтай корои электрикӣ дора, краскаш камтар сохтагияй, салон торпедаш гуфтай кафидагияй, дига ягон камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 12000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 78000 рубл. харидори ане боша гуфтай бо арзон мешава. Барои маълумоти бештар рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фуруши мо ҳастаи Mercedes-Benz V201 соли бароришт 1992 дар кузуфи седан. ранг боша сафед, авио мотор боша Daevo, сӯзишворӣ боша дизел, коробка, механика. мошин гуфта ягон расход надорад. дар 100 км 7 литр саларка расход мекунад. тамом ягон камбудӣ нестай. срочна сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 24000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 156000 рубл бародаро. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунемша алиша мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фуруши ҳастаи Lexus RX соли бароришт 1998 дар кузуфи универсал. авио мотор боша 7.0, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробка, автомат. мошин дар ҳолати хуб гуфтай қарор дорад, камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва нархша боша гуфтесай 36000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 234000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешава. барои маълумоти бештар бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба эълони 13 Daevo Nexia соли бароришт 1996 дар кузуфи седан. ранг боша сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ нестай,
фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ бародаро нависондагӣ нестай. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри норак ва нақша боша гуфтестай 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 94000 рубл. харидори аниқ боша гуфтестай бо арзона мекунемша. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба ракамои дарои экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошед. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурушӣ дорем. то навори ояндаатон эҳтиёт кунед. дар ҳар ки ҷое бошед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.